шумо шарм медоред ки патологҳои хонаи шумо безебанд ва шарм мекунед ки як меҳмон ба хонаи шумо ояд. роҳи осон: маслиҳати моро гиру, занг зан. натиҷаҳои патолог номери 1 дар ҷумҳурӣ. форматҳои 3D, кафолати 10 сола, чен кардан, консултатсия додан. инҳо умуман ройгон аст. нархи мо аз 70 сомонӣ сар мешавад. телефон барои тамос 904 81 22 22. натиҷаҳои патолог хурсандии ободии мову шумост.